дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. даъвати наваскарон қариб нисфи нақша дар 4 рӯз иҷро шуд. вазири меҳнат аз ҳоли раънои китобхон дар беморхона хабар гирифт. муроҷиати сокинон ба шаҳрдори хуҷанд дар бораи харобии роҳ. султонов беҳтарин бозингари тими нижний новгород интихоб шуд. сафари зариф ба осиёи марказӣ аз тошканд оғоз шуд. маълум шуд ки кай аввалин зоирон аз русия ба макка сафар мекунанд. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам. юниса тамоvoyeva. салом. вазорати мудофиаи тоҷикистон мегӯяд то субҳи 4 март нақшаи баҳории даъвати наваскарон дар ҷумҳурӣ 45% иҷро шуд. тибқи иттилои вазорати мудофиа дар пайи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ки нақшаро дар рӯзи аввал иҷро намуд, душанбе низ бо иҷрои 64% нақша пешсаф мебошад. дар 4 ноҳияи пойтахт иҷрои маъракаи даъват ба 64% баробар аст. мавриди зикр аст ки дар маҷмӯъ 13 шаҳру ноҳия аз иҷрои пурраи маъракаи хизмат хабар доданд, изҳор доштааст Фаридун Маҳмадализода, сухангӯи вазорати мудофиа ба Амид Ховар. манбаъ афзуд, аввалин шуда дар ҷумҳурии шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон аз иҷрои пурраи нақшаи даъват гузориш доданд. иҷрои нақшаи даъват дар вилояти Суғд 35%-ро ташкил дода, ноҳияи шаҳристони ҳамин минтақа аз иҷрои нақшаи пурраи даъват гузориш дод. ҳамзамон дар вилояти Хатлон чорабиниҳои даъватӣ муташаккилона идома дошта, иҷрои нақша дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилоят ба 35% баробар аст, омадааст дар иттилоия. Маҳмадализода илова намуд ки аз байни дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон аввалин шуда ноҳияи Носири Хусрав ва баъдан Шамсиддини Шоҳин маъракаи даъватро пурра анҷом доданд. дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ иҷрои нақша 59%-ро ташкил дода, то ҳол ноҳияҳои Сангвор ва шаҳрҳои Ваҳдаду Шаҳри Нав аз иҷрои пурраи даъват гузориш доданд. даъвати баҳорӣ аз артиши Тоҷикистон аз 1 апрел оғоз гардида то охири моҳи май идома меёбад. ширин Амонзода, вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон аз ҳоли Раъно Насриддинова, барандаи шоҳҷоизаи осмонии фурӯғи субҳи донои китоб аст, дар беморхона хабар гирифтааст. Амонзода мегӯяд, дар бемористон низ Раъно шиддати дардро бо китобхонӣ кам мекунад. дар ҳоле ки аз шиддати дард лаб мегазад, аз шунидани номи китоб чеҳрааш пуртабассум мегардад, мешукуфад. Раъно воқеан мубориз аст, дардро бо хониш саркӯб мекунад. шифои оҷилу комил барояд, духтари хонову донои миллат, навиштааст вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ. ёдрас мешавем ки Раъно Насриддинова ҷарроҳиро аз сар гузаронд. духтурон гуфтанд ки ӯ бемории кӯрёда шудааст ва амалиёти тиббӣ хуб анҷом шудааст. як гурӯҳ аз сокинони маҳаллаи Хуҷанд бо нашри чанд акс ки вазъи хароби рӯҳи маҳаллаеро дар маркази шаҳр бозгӯӣ мекунанд, аз шаҳрдорӣ таклиф намуданд ки ба маҳаллаи онҳо низ сафар кунанд ва воқеияти ҳолро бо чашми сар дида хулоса бароранд. сокинони маҳаллаи ба номи Камоли Хуҷанди Собиқ Хаджинская дар ин муроҷиати фейсбукии худ маъмури Юсуфзод, котиби матбуоти раиси шаҳри Хуҷандро низ ҳамроҳ намуда ibroz карданд ки ин маҳалла дар маркази шаҳр ҷойгир аст, вале солҳост ки роҳи он таъмир нашудааст. баҳору тирамоҳ аз ҳисоби буридани борон чуқурчаҳои роҳ аз оби борон пур шуда, гашту гузори сокинон ба хусус пирони маҳалларо мушкил намудааст, аммо касе ба ин аҳамият намедиҳад. мо истиқоматкунандагони маҳаллаи Хаджинская ҳозира ба номи Камоли Хуҷандӣ ҳавлиҳои 72 то 90 эҳтиромона хоҳиш мекунем ки як ба маҳаллаи мо ҳам назар афканед. мумкин ки гузари шумо ба кӯчаи мо наафтида бошад, лекин мо шуморо эҳтиромона ба кӯчаи худ таклиф мекунем. ташриф намоед, бубинеду хулоса бароред, омадааст дар муроҷиатномаи сокинон. сокинони маҳаллаи ба номи Камоли Хуҷандӣ дар ин муроҷиатномаашон ҳамчунин дар бораи мушкили роҳравии пиронсолон дар ин роҳи хароб таъкид намуданд. дар ҳамин ҳол маъмури Юсуфзод, котиби матбуоти ҳукумати шаҳри Хуҷанд, ба муроҷиаткунандагон дар бораи расонидани ин мушкилиашон ба масъулини ҳукумат хабар додааст. ин муаммо ба таваҷҷуҳи масъулин расонида шуд. агар сокинони маҳалла ҳам барои ободонии кӯчашон ширкат варзанд, шаҳрдорӣ ҳатман дастгирӣ мекунад, посух додааст маъмури Юсуфзод.
ним ҳимоятгари бошгоҳи футболи нижний новгород муҳаммад султонов аз рӯи натиҷаҳои пурсиши мухлисон беҳтарин футболбози моҳи мард шуд хабар медиҳад котиботи ин бошгоҳ. Султонов ки зодаи ноҳияи Ёвони Тоҷикистон аст, беш аз 41.83% овозҳоро гирифтааст ки зиёда аз 600 нафарро ташкил медиҳад. дар ҷои дуюм бозингари нави тим Бек Кавтарадзе мебошад ки 20.22% овозҳоро гирифтааст. ҳамлагар аз Гвинея Момо Янсанде бо 80.21% дар ҷои сеюм аст. ба иттилои котиботи бошгоҳи нижний новгород, Султонов дар моҳи март ба дарвозаи тимҳои Факел, Шиник ва Торпедо гол зад. муҳаммад бо 6 голи задааш дар рӯйхати беҳтарин нишонзанҳои тими нижний новгород ҷои сеюмро мегирад. Султонов дар тими нижний новгород таҳти рақами 14 аз охири соли 2020 ба бозӣ шурӯъ кард. созиш бо ин бошгоҳ барои 2 сол имзо шудааст. муҳаммад Султонов 28 сола мебошад. ба гузориши радиои тоҷикӣ Садои Хӯросон, Муҳаммад Ҷаводи Зариф 5 апрел дар шаҳри Тошканд бо ҳамтои ӯзбекистониаш Абдулазиз Комилов мулоқот кард. дар дидор бо вазири корҳои хориҷии Ӯзбекистон дар бораи равобити иқтисодӣ, сиёсӣ, фарҳангӣ ва густариши равобити Эрону Ӯзбекистон ва ҳамин тавр дар бораи ҳамкориҳои минтақаӣ ба вижа дар робита бо сулҳи Афғонистон гуфтугӯ кардем, изҳор доштааст Зариф. вазири корҳои хориҷии Эрон изҳори умед кардааст ки равобит бо Ӯзбекистон густариш хоҳанд ёфт. аввалин гурӯҳи ҳоҷиён аз Русия метавонанд моҳи апрел ба Маккаи Арабистони Саудӣ раванд, менависад РИА Новости. ба гуфтаи муовини раиси шӯрои муфтиҳои Русия Рушан Абиясов, хоҳишмандони сафар ба ҳаҷ хеле зиёданд. аз ин рӯ эҳтимол дорад ки гурӯҳи нахустин аллакай дар моҳи Рамазон ба Макка раванд. бояд қайд кард ки қаблан муовини раиси идораи рӯҳонии мусулмонони Қрим Айдер Исмоилов пешниҳод карда буд ки ваксиназанӣ алайҳи COVID-19 ба феҳрасти қоидаҳои ҳатмии сафар ба ҳаҷ ворид карда шавад. маълум аст ки арзиши сафар ба Макка барои мусулмонони Русия барои ҳар як нафар тақрибан аз 3 то 5.5 ҳазор долларро ташкил медиҳад. қаблан Абиясов хабар дода буд ки арзиши сафари ҳаҷ дар соли 2021 аз ҳисоби афзоиши андоз аз арзиши иловашуда афзоиш хоҳад ёфт. имсол ҳаҷ моҳи июл ба 20-23 моҳ рост меояд. шумораи ҷойҳои сафар маҳдуд аст. беш аз ҳама он нафароне сафар хоҳанд кард ки соли гузашта арзиши ҳаҷро пардохтаву бинобар пандемия натавонистанд раванд. шунавандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоъоти хабар. қабл аз фарҷоми барнома шуморо чун ҳар вақта бо вазъи обу ҳаво ва қурби асъор барои имрӯз санаи 6 апрели соли 2021 шинос мекунам. мувофиқи иттилои обу ҳавосанҷон, имрӯз ҳаво дар шаҳри Душанбе офтобӣ пешгӯӣ карда шуда, эҳтимол бегоҳӣ раъду барқ шавад. ҳарорати ҳаво аз 8 то 17 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Хуҷанд ҳавои офтобӣ буда, ҳарорати ҳаво аз 10 то 19 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Панҷакен низ чун шаҳрҳои Душанбе ва Хуҷанд офтобӣ буда, ҳарорати ҳаво аз 5 то 16 дараҷа гарм мешавад. бонки миллии Тоҷикистон қурби расмии асъор нисбат ба сомониро барои имрӯз чунин муқаррар кардааст. 1 доллари амрикоӣ 11 сомонию 31 дирам, 1 евро 13 сомонию 33 дирам, 1 рубли русӣ 14 сомонию 77 дирам. сомиёни азиз, инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. то барномаи дигар шоду пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоъоти хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.